امروز 12 ماهی 2023 سال و суперски новости бигем хато намекунем. Компания Faberlic да маошҳо, бонусҳо ҳамаро бардоштанд. Рӯзи гузашта прямой эфир прямо пати руководства компания буд. Ҳамамона оиликумона бардоштанд. Бонуси партнёри 5 миллион буд, 8 миллион кардианд. Кадомед ки то ҳол дар компания Faberlic регистрация шудаги нестен. Шумо метавонед ки айхиди ҳозир регистрация шавед. 1500 рубл да заказ мекунед. Следующий каталог аллакай намхали мини термикс барои шумо тухфа мебиёяд. Болои ин розыгрыш аз тарафи Манчалайти Ло, як гала пастелҳо под вибр, як гала бигем подаркаҳое ки шумо худтон интихоб мекунед, ман равна мекунам. Албатта ки вақте ки манро интихоб мекунед дар командаи ман кор мекунем. Шанси хуба ай даст натен ҳамаи шумо дар командаи худам интизорам. салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст анами намуд барашкаҳои новинка, дизайни нав духтаро, қолаби дизайни нав омадай. Диден духтаро аҷоиб бод фасон барашкашан духтаро якум сортай духтаракои хушрӯ. Нархи ё духтаро 130 сомони нархи донаша обтон гирем бо арзон мекунем. Дизайнери нав байна ниглай духтарако диден аҷоиб бод хушрӯ ранги сиёда бо беҳад фасон буромадай. Ҳама рангош ҳаст духтаро 3 метрш 130 сомони. духтаро аями дизайнери навну сиёҳша нишон додам. Ина бардови дорем, кабути осмонӣ дорем, кабути бо баланд, бо фиолетови, гразнорозови, ана бо кабут будай. Баъд сабзи вай салатови, бо тёмно-симни, бо ина фиолетови як ранги дигар. Ранги сиёҳ дорад. Сиёҳша нишон додам, тёмно-симни хулос. Фақат кабут сиёҳ намхали ранг будай. Ина каса харидорай марҳамат WhatsApp дар рӯи экран ҳаст духтаро. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. Сабзи духтаро талхабар. Ина бо зарди молочнишам ҳастай. Зарди тилочашам ҳастай духтаро.